Салому алайкум, падаро, модаро, хоҳаро, бародаро. Аллоҳ ҳамаи мо шумо нигаҳбон боша, зинда боше, худтона эҳтиёт кунед, дар ҳаққи мо дуоро фаромӯш накунед. Бародаро, чӣ хеле ки як ҳафта пеш навори як хоҳарчаро пафтагӣ будем, алҳамдулилло, ба ёрдами шумо то ҳамин қаруза 155 ҳазору чанд сум, чанд копеек ҷамъ шудагиай. Кадомое ки дастгирӣ карде, Худованд шумо дастгирӣ куна, Аллоҳ нигаҳбонту боша, хайрию каргитон ва даргоҳаш қабул куна. Бародаро, навори мо сборҳое кардагем барои 550 ҳазор, мақсад оператсия хоҳарча ҳам қасум мешава. Навор дальше рафтестай, номеро чӣ хеле хитон мебинед, номерои холашкай, номерои карта, метавонед ки хайри хитона бигузоред. Кадомое ки хайр карда, мақсад шароит надоред, дар ҳаққи хоҳарча дуогӯ бошед, ки Худованд оператсияш соқ саломат гузаронад. Ассалому алайкум, бобоҷон, бародар, ягон сухан дошта бошӣ, бародаро? Салому алейкум, дӯстони азиз. Худованд нигаҳбони ҳар як кадоми шумо боша. Раҳмати Худо пешаравӣ, ки мақсад дар ҳаққи мақсад муҳоҷиро хизмат карасид, мақсад даводав доред. Дӯстони азиз, номи ман Бобоҷон. Шукр, хай, ки як канали майдаки хидмат дорем. Мақсад моям як бародар авария карод, ба хости Аллоҳ, ба ёри шумо 3 миллион мақсад даст калта шудод, 3 миллион ҷамъ кардем, додемаш. Яъне мақсади гап ие, ки кори хайр, хайри ҷория ҳамин мешавад, ки то рӯзи қиёмат дар ҳаққи дуо мекунанд. То рӯзи қиёмат мақсад як муҳоҷир, як сағира, як камбидоата дастша мегирӣ, иншоалло, Парвардигор худаш мақсад ваъда додагие, ки ҳар як кӯмаке, як хайре, ки дар роҳи ман мекунӣ, иншоалло, чанд карата ман аз ҷои шуморо ҳамон хайра мегардонам, ки ҳеҷгоҳ даже тасаввурша намекунӣ, ки оё ик сум айгиҷо омад ё ки ҳамон кӯмак, ё ки ҳамон хайр. Шояд ҳамон садақаи шумо мекунӣ як мақсад муҳофизате аз ягон бало боша, иншоалло. Худованд нигаҳбон ту боша. Кадме ки агар ба хотири Худо ҳамин хоҳарчае, ки мақсад дар ҳақиқатан касали дил дора, бояд дар ҳамин Москва берун оператсияш кунанд, ба хотири Худо, кадме метавонӣ агар кӯмак кардан, илтимос, кӯмак кунӣ: 1 рубл, 10 рубл ё 100 рубл, чанд хел зур ту мерасад. Кадме наметавонӣ, ба хотири Аллоҳ да ҳақш дуо кунӣ. Ҳамин видеоро камакак поделиться кунӣ дар имо, Ватсап, ки мақсад то бародарое, ки дар ҳақиқатан кӯмак кардан мехоҳанд, ҳамаё да бирасад. Барое ки хоҳари исломии мо камак дар кадом шаҳре? Дар Санкт Петербург. Иншоалло, оператсияш дар ҳамин ҷа мегузара. Ҳар як суми шумо гузарондаги, иншоалло, мо общий отчёт мекунем, месупорем. Барои чи мо дуюмбора навора кардем, ки камакак ҳами пауза шид, намедонам аз кадом сабабот. Хак мефаҳмам, мушкила, ҳар як рубла дар ихтине ёфтан қинранге. Иншоалло, ҳами як рӯз гуфти хито, ки ҳами як матал дорем, ки ош намехӯрем, шӯрбо мехӯрем ё ки мастова мехӯрем, дар ҳами столова бошад ё ки дар ягон чи. Ҳами хоҳарша дастгирӣ, медонам, хела беморо зиёдам каналода. Баъзе бародар мегӯянд, ки безор шудем ай сумгузарон. Не, ту ба хотири Худо мегӣ. Вақте ай таҳти дил кардӣ, иншоалло, ҳамун зарплате, ки мақсад бояд ҳамун рӯз траф бибаранд ё ки штраф кунанд, иншоалло, намеша. Яъне ки Худованд ваъда дода, ки ман шуморо ай ҳар тарафе ки шумо кӯмак карде ба мақсад бандаҳои ниёзманд, иншоалло, ман ай тарафи дига шуморо кӯмак мекунам. Ба ҳамон хотир, бародарои азиз, дастгирӣ кунед, поделиться кунед видеоро, иншоалло. Хай, моро дар каналҳои худмон ҳаракат мекунем, ки бумонем, савоб шусташ кунем канали бародарам видеоро. Иншоалло, Худованд хоҳарчара мушкилиш осон кунад. Мақсад апае, ки бемор аст, видеоша мебинӣ, гав задагиян, карта ҳам бародар аст. Ва кадом сабаб картаи бародарам, ки модар худаш вай намедониста рақамҳои барои модарам ҷа мемонем, иншоалло. Кадоме ки боварӣ надорӣ, ҳамсӯҳбат ша ё рамои қатъи худаш гав мезанӣ, мефаҳмӣ ба кадом сабаб. Мо гуфтем, ки модар гап хеле зиёде, ки мақсад биё ҳамн картаи хита бимонем, вай намефаҳм бечора. Хай, як хоҳари дига дорад, гуфт, ки беташвиш, мақсад иш яка Шерали якам одаме нест, ки иншоалло хидмат кардаста дар роҳи Худо. Ӯ бовар мекунем, картаи хита бимон, иншоалло, мемонем. Худо насиб накунад, мо алҳамдулилла ҷои кори худмона дорем, ризқи рӯзии худмо ҳамин меҳнати ҳалол меёрем. Ягон фикри безеб накунед, ба хотири Худо битунед дуо кунед, битунед ёрдам кунед, битунед видеоро поделиться кунед. Худо нигаҳбони ҳар як шумо бошад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Зинда бошед, саломат бошед, бародаро, Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. Худо нигаҳбони ҳар кас бошад. Омин. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту, бародарони ғарибу мусофир. Раҳмат барои дастгиритон, ки то имрӯза моро дастгирӣ кардаи судаед. Ҳамин духтарчаи ман порок сердца 550 000 дар кор буд. Раҳмат барои дастгирии шумо, ки то имрӯза 154 550 сум ҷамъ шидаи. Бародарони ғарибу мусофир, мо муҳтоҷи кӯмаки шумо ҳастем. Бародаро, кадоме ки кӯмак карда наметавонед, аз Худои олам дуогӯ бошед, ки ҳами операсияи мо соқу саломат бигзарад. Дар охир амира номри картаи мо, номри картаи мо, номри телефон дар болои экран ҳастай. Бародарони ғарибу мусофир, раҳмат барои дастгиритон. Худованд нигаҳбонтон бошаву барои кортон битя, бародаро. Дар охир амира гуфтанӣ ҳастам, ки Шералӣ, бародари азиз, то имрӯза заҳмати зиёд кашида истода. Додари азиз, барори кор ба шумо, ҳама вақт ҳазрати Хуҷа дар бартон бошаву мушкилоту Худо осон кунав, гузаштагонто раҳмат кунав, падару модарта умри дароз диҳаву Худо садсолату куна. Бародари азизу, дар ҳамаи мушкилоту Худованд нигаҳбонтон бошад. Шукрона, ягон чи гуфтанӣ? Салом алейкум, бародарои азиз. У моей сестры порок сердца. Пожалуйста, помогите сделать нам операцию. Поделитесь видео, пожалуйста, поделитесь видео со своими друзьями. Барори кор. Худо нигаҳбонтон бошад. Худо нигаҳботу боша. Пеш навори хоҳарча пафтагӣ будем, ба ёрдами шумо то қаруза 155 ҳазор. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту, бародарони ғарибу мусофир. Раҳмат барои дастгиритон, ки то имрӯза моро дастгирӣ кардаест. Моро чӣ хеле хитон мебинед, номрои холашкай, номрои карта, метавонед, ки хайри хитона бигузоред. Кадомое ки хайр карда, мақсад, шароит надоред, дар ҳаққи хоҳарча дуогӯ бошед, ки